Алейкум, бародаро. 10-та телефонҳои зур гирифтагим да 2020 21. Дар бораашон гап мезанам. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумодам я бародар гуфт, таб а 13 камера ки не, а 13, Samsung Galaxy а 13, нархаш 1700 сомон, бародаро. На, iPhone X XR 13 кадагия, нархаш 3900 сомон пачкай. Бачаҳо, 20 та оварда будем, я 4 5 тагаш мондагия модел бозордам, бародаро. Мақсад, любой модел телефона дорум точкам да, бародаро. Ина тамошо кунед, Redmi Note 11 як аз гуфтам, Note 11 ина пачкаи салафанпеча истифодану бурдай, 1800 пачка. Наиш я модели дига, ина хуяве хондараем хеле, короче, 256 гигай, оперативкашам бақувватай, нархаш 3800 сомоне, бародар. Ина любой модел телефон аст, 28 шаҳр на вилояти Хатлон, бародаро, доставка мекунем. Душанбе Сити карта дорем. Ҳамин номери 907 89 18 18 шумо телефони сӯхта.